яъне ки касое ки се фарзанд доранд мобилизатсия ба он нафаро тааллуқ надорад. дар бораи студентский билет маълумот бите брат. дар шаҳри Россия яксола меган чӣ тавсия метӣ пешакӣ раҳмат. Хай ҳамаш ки фиреб боша барои чӣ медури тамошо мекунӣ? Те дидаву доништа меги ки фиреб кадесай надро тамошо накунӣ. ширкати шифофармо барои шумо доруҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва доруҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бишен. ҳамарӯза хабарҳои нав метавонед ки аз канали мо дастрас кунед. оиди қонуни мобилизатсия дар Федератсияи Россия як хабари нав баҳри шумо пешниҳод мекунам, то охирша тамошо кунед ва баъдан комментарияҳоро мехонам. чӣ хеле ки медонед, айни ҳол барои шаҳрвандони Федератсияи Россия, касое ки дар военни учёт бошанд агар ё ки хизмати ҳарбӣ кардагӣ бошанд дар Федератсияи Россия бо тариқи шартнома, қонуни мобилизатсия ба ҳамун касо тааллуқ дорад. аз қонуни мобилизатсия як гурӯҳ шахсона низ озод карданд. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва соҳиби шаҳрвандии Россия мебошанд, агар ки дар военни учёт ҳам мондагӣ бошанд, худшона соҳиби 3 фарзанд бошанд, аз даъваткунӣ ба артиш оиди мобилизатсия озод мебошанд. яъне ки касое ки 3 фарзанд доранд, мобилизатсия ба он нафаро тааллуқ надорад. ва комментарияҳоро мехонем. ҳакимов нависондай: ассалому алайкум акаҷон, ман яктарафа гражданство дорам. гражданствои РФ. ман дар учёти военкоматшон нестам, повисткарам надоданд, метавонам ба Тоҷикистон рафта. ҳамида ответ медоден акаҷон. пешакӣ ҳазор раҳмати калон. касое ки дар военни учёт нестанд, ба касое ки повистка омадагӣ набоша, вайҳо метавонанд ки ба дигар ҷоҳо сафар кунанд. вале агар касое да ки повистка биёя ба номшон, агар ки бираванд аз Федератсияи Россия, аллакай нисбати ӯ шахсият парвандаи ҷиноӣ оғоз мешавад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи сорбон, ҳами патент аннулировад шавад. дар въезд ягон действият мекунад, пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки патент аннулировад мешавад ва ту патент надорӣ дига дар дастат. мисол мегирем, агар дар ягон ҷо тура дастгир мекунанд ва проверка мекунанд ки ту бе патент гаштаи, бале, метавонанд ки сабаб барои запрет на въезд кардан шавад. фирдавс нависонда: ассалому алайкум акаи сорбон, як савол доштам. агар дар донишгоҳ нав вастанавид кардагӣ бошӣ, аблава аз берун дастгир кунанд, мебаранд хизмат ё не? пешакӣ раҳмат. агар ки айни ҳол ту студент бошӣ ва дарс рафтаиста бошӣ, аз даъват ба хизмат озод мебошӣ. вале агар вастанавид карданӣ бошӣ дар оянда, дар вақти даъваткунӣ ба хизмат боша, то вастанавидкунита агар ки повистка омад ба номта ё ки дастгир кардан ба хизмат сафарбар мешавӣ. раҷабзода нависондай: дар бораи студентский билет маълумот бите брат. дар шаҳри Россия яксола меган чӣ тавсия метӣ? пешакӣ раҳмат. дар ҳамин мавзӯъ махсус як видео мекунам ва ҳамаи минусоша ба шумо мефаҳмонам. исломов нависондай: ассалому алайкум ака, ман 4-ум курсум, практика деҳаи хидмон бурам. аблава биқапа мебарад донишгоҳ хондеста бошиам. агар донишгоҳ хондеста бошӣ, ба хизмат даъват намекунанд. ва як гапи дигар, касое ки донишгоҳ мехонану НБ бисёр доранд, ба дарсҳо ҳозир намешаванд, ана ӯ шахсиятҳоро метавонанд ки хориҷ карда ба хизмат сафарбаршон кунанд. набиев нависондай: ака, ман муаллим ҳастам, мара хизмат мебаранд. дар деҳаҳо аз сабаби норасоии омӯзгорон бисёр вақтҳо ана ҳамун муаллиморо ба сафарбар намекунанд хизматда. духтури дандон дар шаҳри Москва. бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. шоҳона нависондай: фақат ҳамаро фиреб мекунӣ ака ба видеоҳот. хай ҳамаш ки фиреб боша, барои чӣ медури тамошо мекунӣ? те дидаву доништа мегӣ ки фиреб кадесай, надро тамошо накун. охир
зулфия нависонда: салом алейкум брат, 1 ноябр патентам тамом мешава, бояд граница бурем. Дар ҳолате ки агар ту официально кор кардеса бошӣ ва трудовой договор дошта бошӣ, бе гузаштани граница метавонӣ ки аз ҳози муроҷиат кунӣ барои продлит кардан. Вале агар трудовой договор надошта бошӣ, бале ту бояд ҳатман граница бигзарӣ. Одинаев нависонда: билет чанд сум шидестай ака? Билет аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия аз 2800 сомон сар мешава то 3500 дар бар мегирад. Ва аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон чихеле ки ҳафтаи гузашта видео кардем, аз 21000 рубл сар мешава, баъд қимат шидан мегирад. Чӣ қадаре ки шумо дастрочна гирифтани бошед билета, агар ҳамон қадар нархаш қимат мешавад. Азизбек нависонда: салом алейкум ака, ма граница биромада омадам, гости омадагим, то 3 моҳа проблема намешава бигардам. То 3 моҳа проблема намешава, ҳамун регистратсият оригинал бошад, тамом. усмонов нависонда: салом акаи Сорбон, роҳи оҳан кай кушода мешавад? роҳи оҳан аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия кушода шудагиай. Нархи билет бо тариқи роҳи оҳан аз 1200 сомон то 1500 сомон мебошад. шоев нависонда: салом ака, моҳи марда аблава ҳастай, 27 марда фармон мебирояд, аз 1 апрел даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар мешава ва боз 27 май ба анҷом мерасад. Самиаллоҳ нависонда: ассалому алейкум ра, дар бораи алимент мефаҳмонди камтарак. Ситонидани алимент аз ҷониби падар ба фарзанд дар ҳолати бекор кардани акди никоҳ бо тариқи ҳалномаи суд муқаррар мекунанд ва падар барои фарзанди худаш алимент меситонад. эҳсон нависонда: ассалому алейкум ака, илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб медодем. Ман 16 билет гирифтагим Қазоқистон, мада тест дар кор мешида бошад, пешакӣ раҳмат. Яъне ки справкара дар назар дора, ира метавонӣ ки аз ҳамун ширкат, аз ҳамун авиакасае ки билет харидагӣ аз ҳамунҷа бипурсӣ. Вале мутобиқи маълумотҳои нав айни ҳол дар тамоми ҷоҳо боз ҳамун справкара пурсидасиянд. Ва боз як ҳаби дигаре ки и аз ҳамун ширкат вобастагӣ дорад. Мисол мегирем, агар ширкати Somon Air айни ҳол аз Душанбе ба Хуҷанд рай дар кор нест ҳамин справка. Вале боз агар ба ширкати Somon Air аз Тоҷикистон ба дигар кишвар ки сафар кардӣ, справка мепарсанд. Ба ҳамин хотир аз ҷои билет харидагӣ пирс бо аниқтарша меганта. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.